доне ки худо чаро туро додаду даст. ман муттақидам ки андар он сирре ҳаст. як даст ба кори хештан пардозӣ, бо дасти дигар аз дигарон гиридааст. мардуми сарбаланд бо нуфуз, бо ор, ватандӯст, пешбурди сиёсати имрӯзаи давлати тоҷикистон, мардуми зосини бостонӣ ба деҳаи даргу каздон бевосита корвони кӯмакҳои худро оварданд. корвони мазкур иборат аз ду мошин, аниқтараш ду дулан симин блок, як дулан симин, як дулан маҳсулотҳои хӯрока ва як дулан маҳсулотҳои лавозимоти рӯзгор мебошад. алайкум. мана ба ҳамаи мо маълум аст ки ба наздикӣ дар натиҷаи боронҳои пуршиддат дар деҳаҳои дарғу каздон офати табиӣ сели даҳшатноке омада харобиҳои зиёде ба ҷо овард ки дар тамоми мардуми ҷумҳуриро яъне бетараф нагузошт. ки дар урфият мегӯянд бани одам аъзои якдигаранд ки дар офариниш зи як гавҳаранд. чӣ ӯзе ба дард оварад рӯзгор, дигар ӯзҳоро намонад қарор. мана мо мардуми зосун тасмим гирифтем ки мана ҳамин ёрии башардӯстонии худро чизе ки мардум мана эм дидан ҳамоларо ҷамъ карда оварданд. хуб тамоми аҳолии қишлоқ аз он ҷумла мана ҳамин шафёрое ки мошинои калон ҳай мекунанд, мана фурудоро дуланисто ҳамино алоҳида бисёр хизмати бузург карданд. мана ҳамин 4 мошин ба 2 мошинаш қариб наздик 1800 дона семблок, хуб як 2 мошин дига масолеҳои сохтмон ва инчунин анҷомҳои рӯзгор оварда ба ҳамин мардуми шарифи дарғу каздон ёрии худро расондем. албатта мо ҳар рӯз дида истодем ки дар зери сиёсати хиратмандони роҳбари давлат албатта тамоми мардуми тоҷикистон, тамоми мардуми ҳатто берун аз кишвар ин ҳодисаро яъне мақсад ба худ онҳоро ҳам бетараф нагузошта аз тамоми гӯшаи канор ёрии башардӯстонии худро расонда истоданд. ва мо умед дорем ки дар рӯзҳои наздиктарин мардуми шарифи дарҳол қаздон ё мардуми бисёр баору баномус ҳастанд ва ин офатҳои табииро мақсад бартараф сохта бод ҳаёти осоиштаи худро барқарор менамоянд. саломат бошед. бародари азиз, як чи қобили қайд аст ки аз тарафи шафеёрони консертирасияи ноҳияи айнӣ 14 000 сом маблағ ҷудо гардид ки бародарои зосини қанди мо дар ҳамин лавозимоти масъолаи сохтмонӣ харида ба деҳаи дарғу каздон оварданд. бевосита миннатдории хосаи моро ба гурӯҳи шафеёрони баномуси ватандӯст расонид. ҳазор раҳмат аку, хуш омадед.